Шом бахайр, дӯстони азиз. Чӣ гуна медонем, давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба вижа сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ба рушду инкишоф ва фасоҳати забони тоҷикӣ хеле ва хеле диққати вижа медиҳанд. Ин аст, ки дар бораи забони тоҷикӣ, мақоми забони тоҷикӣ, албатта, тадбирҳои хеле судманде андешида шудааст дар даврони соҳибистиқлолӣ. Ва ин шом мо сари мавзӯи забони варзишгарӣ як суҳбате хоҳем кард ва дар студияи марказии телевизиони Варзиш устод Раҳим Зулфониён, номзади илмҳои филологӣ, ҳузур доранд ва ишонро хушомадед мегӯем. Устод, чӣ гунае ки гуфтем, албатта, давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои нумӯ ва рушду инкишофи забони тоҷикӣ хеле чораҳои муассир андешидаанд ва фикр дорем, ки дар соҳаи варзиш, ки албатта дар мусобиқоти фароҷаҳониву фароқоравӣ варзишгарони мо миллати моро муаррифӣ мекунанд, бояд аз ин муқаддасот хеле хуб огаҳ бошанд, чунки онҳо як миллатеро муаррифӣ мекунанд, ки соҳиби забон аст, соҳиби як тамаддуни бузург аст. Воқеан, дуруст қайд кардед. Бубинед, агар ба таърихи кӯҳанбунёдии фарҳангу тамаддун ва забонамон як назар ба қафо нигарем, ва имрӯз ҷаҳониён забони тоҷики форсии моро дар қатори чор забони классикии ҷаҳон, миёни қариб 7000 забони олам, эътироф карданд. Яъне худ забони классикӣ барои чӣ мегӯям? Барои он ки забони классикӣ ин забоне аст, ки 1000 сол ва зиёда беш аз он мавҷуд буд ва то имрӯз соҳибзабононаш бо ҳамун забони ҳазорсола ва беш аз он суҳбат мекунанд ва осори ҳазорсола беш аз ин аз худро бе ягон тарҷумон, бе ягон фарҳангнома фаҳмидаву аз бар кардаву аз худ карда метавонанд. Барои ҳамин забони тоҷикии мо дар қатори забонҳои юнонӣ ҳамчун забони зинда ва забонҳои матруки лотиниву санскрит ҷои дуюмро миёни чор забони классикии ҷаҳон ишғол мекунад. Ин албатта боиси ифтихор, сарбаландии мо ориёнажодон ҳаст ва ғамхориву пуштибонӣ нисбат ба забони тоҷикӣ дар кишвари соҳибистиқлоли мо, бубинед, маҳз бо ташаббусу бо пуштибониҳо ва ғамхориҳои пайваставу доимии Пешвои муаззами миллат, Президенти маҳбуби кишварамо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сурат гирифтааст ва сурат гирифта меояд. Ва бубинед, ҳамин санадҳои меъёрии ҳуқуқии кишвар, сар карда аз Қонуни асосӣ, баъд қонуну қарорҳо марбут ба сиёсати давлатӣ дар бораи забон, барномаҳои рушди забони давлатӣ, ки аллакай сеюм маротиба дар даврони соҳибистиқлолӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар ба тасвиб расид, қарорҳо дар бораи қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ, феҳристи номҳои миллии тоҷикӣ. Бубинед, ин санаду ин қарорҳоро таҳияву тасдиқ намудан худ албатта ғамхорӣ дар татбиқи минбаъда ва густариши минбаъдаи забони тоҷикии мо, ки забони давлатии кишварамо маҳсуб мешавад, мебошад. Ва инҷо мо соҳибзабонон бо арҷгузорӣ, поку бегазанд, беолоиш нигаҳ доштани забонамон дар асоси ҳамун нақшаҳои амалисозии барномаи рушди забони давлатӣ барои солҳои 2020-2040, агар як таваҷҷӯҳ фармоем, мебинем, ки ҳар як соҳа, ҳар як вазорату идора, сар карда аз соҳибзабону соҳибкасбону соҳибтахассусон дар қишри ҷомеа, бояд ки донандаи хуби забони давлатӣ, яъне забони тоҷикӣ бошанд. Ва ин дар тамоми қишри ҷомеа, дар тамоми соҳаҳои тахассусӣ ногузир аст. Ва ҳамун ҳатто барои баъда ҳам шукӯҳмандтару густардатар кардану густариш додани забон, дар ҳамин барномаи болозикр, ки мо ёдовар шудем, яке аз бандҳояш таҳияи фарҳангномаҳо. Мебошад ва ин банд моро вазифадор месозад, ки то дар соҳаҳои касбӣ, тахассусии худ дорои фарҳангҳои соҳавӣ бошем ва агар ки набошад, аз пайи иҷрои фарҳангҳои тахассусии касбӣ, соҳавӣ бошем ва шавем. Ин дар дилхоҳ касбу пешаҳои тахассусӣ ва вожаи самти варзиш низ дар кишвари мо чун яке аз самтҳо, соҳаҳои рушд ёфта, густариш пайдо кардааст, ин албатта моро водор мекунад, ки мо дар забони варзиш, дар забоне ки гӯем анамин афроди бевосита машғул ба варзиш чӣ гуна онҳо муошират мекунанд, чӣ гуна онҳо муколамаро ба роҳ мемонанд, дар доираи забони адабии меъёр онҳо балад ҳастанд ё нестанд, ин ҳама дар соҳаҳои тахассусӣ водор моро ба он мекунад, ки мо ҳам тибқи барномаи рушд ва ҳам тибқи дастурҳои давлату ҳукуматамон бояд ки анамин забони тоҷикиро ба забони илм табдил диҳем, чун ин собиқаи ҳазорсолаҳо бешро дошт, ки забони илм буд. Устод, мехостам дар ҳамин ҷо як суола мо шумо матраҳ кунем. Бибинед, ки шумо бисёр хуб қайд кардед, ки ҳар як нафаре, ки дар як соҳае кор мекунад, фаъолият мекунад, хуб, ба он машғул аст, хуб, бояд донандаи хуби забони тоҷикӣ бошад, чунки дар он ҷо, масалан, шарҳ ҳасту тафсир ҳасту албатта суҳбат ҳасту кор ҳасту муколама ҳасту мову шумо албатта дар барномаи вожаварз як ида аз вожаи тахассусиро дар соҳаи варзиш ба тоҷикӣ баргардон кардем. Мо ки ҳамеша аз вазъияти, масалан, футбол, волейбол, хуб, бокс, гӯштин, хулас, аз соҳаи варзиш ки огаҳ ҳастем, бештари вақт мушоҳида мекунем, ки дар замони тамринҳо мана ҳамин мутахассисон ё мураббиён, хуб, бештар ба забони ғайр суҳбат мекунанд, амр медиҳанд, фармоиш медиҳанд, хулас, ҳамун равандро бо забони ғайр баргузор мекунанд. Ҳол он ки ҳамакнун баъди тафсиру таҳлили барномаҳои барномаи вожаварз, балки баъди тафсиру таҳлили як ида аз вожаҳо, онҳо метавонанд аз ин истифода кунанд. Яъне суол ин аст, ки мо чӣ кор кунем, ки дар зеҳни мураббиён ин чиз ворид шавад ва онҳо ин чиза ба шогирдони худ албатта бидиҳанд ва мо оянда оҳиста оҳиста куллан забони варзиши худро забони тоҷикӣ кунем? Воқеан дуруст қайд кардед. Инҷо ҳам дар баробари муваффақиятҳо боз камбуд, нуқсҳо, хусусан дар муошират, дар гуфтор, дар суҳбат, дар шореҳӣ намудан, яъне шарҳи чорабиниҳои варзишӣ, албатта ба мушоҳида ҳам мерасад. Мо вожаи тимро бештар аз забони шореҳон мешунавем ё ки ба ҷои майдони бозӣ варзишгоҳро замин мегӯянд баъзан, ки ин хоси забони адабии меъёри мовароуннаҳрии мо қариб ки нест. Агар ягон шоир дар сурати ягон вазну қофия агар магарам истифода набарад заминро дар ҷои гӯё стадион, мо майдони бозӣ майдон мегӯем, варзишгоҳ мегӯем, масалан. Барои ҳамин он чизе ки дар барномаҳо тасдиқ шуданду барои баррасӣ тӯли 4-5 сол ки барои соҳибзабонон пешниҳод мегардад ва ҳазм шудаву мавқеи худро пайдо мекунад ва мақомиро яке аз муодил ё муродифҳо ишғол мекунад, мо бояд ба он такя карда истода, мо ҳатто дар барномаҳо мегуфтем, ки масалан, калимаро мегуфтему дарвозабон, яъне голкипер. Барои чи яъне голкипер мегуфтем? Чунки пештар дар барномаҳо ё ки дар усули варзишӣ агар калимаи ё истилоҳи голкипер, фарз кардем, голкипер агар дучор шуда бошад, мо аллакай аз яънеи шореҳ мефаҳмем, ки минбаъд ин ҳамин дарвозабон аст, барои мисол. Ва барои ҳамин нақши асосиро анамин шориҳонам мебозанд ва худи варзишгарон дар ҳар як соҳа, дар ҳар Чӣ муштзан, чӣ футболбоз, чӣ баскетболбоз, чӣ шоҳмот ё нардро машғул аст, ё чавгонбоз, дигару дигар, аспдавон ва ғайраву ғайра, инҳо бояд донандаи хуби забон бошанд, то ин ки дуруст аст, ки дар хориҷа вақте онҳо меранд, онҳо бояд ки забонҳои хориҷӣ, аз ҷумла забони англисӣ, забони олмонӣ, русӣ, чиниро балад бошанд ё арабиро. Хеле хуб аст барояшон, чунки онҳо вақти мусоҳибаҳо, дар мусоҳибаҳо, дар барномаҳои телевизионии давлатҳои номбурдаи боло ширкат меварзанд ё як дута сухан мекунанд, дар ин маврид бо забони хориҷӣ гап задан ин аллакай як фарҳанги баландро доро будан, як дараҷаи донишмандии он варзишгарро нишон медиҳад. Вале варзишгар бояд фаромӯш накунад, ки дар такя ба тамаддуну фарҳанг ва забони модарии худ бояд ки муаррифӣ шавад. Устод, ман дар тақвияти, ба қавле ки, гилаҳои шумо аз нигоштаҳои бархе варзишгарону, масалан, бархе шореҳон, ки мисол тим мегӯянду майдон мегӯянд, ман аз баъзе худи варзишгарон гиламандӣ дорам дар як чиз. Мана ҳамин калимаи гӯштин, мана ҳамин калимаи гӯштин аст. Гӯштӣ ҳам ҳаст, баъд гӯштин ҳам ҳаст, аммо ҳаргиз гӯштинг нест. Бибинед, ки онҳое ки ҳатто дар ҳамин соҳа, дар ҳамин гӯштин ба унвонҳои баланду боло расидан, ҳамин калимаро намедонанд. Соҳиб мактаб шуданд. Соҳиб мактаб шуданд, аммо гӯштинг мегӯянд. Воқеан дуруст қайд кардед, Суробшо. Намефаҳмам. Инҷо медонед, инҷо моро зарурат пеш меояд, ки ҳар як варзишгар, вай хоҳ варзишгари аллакай ситора шуда миёни оламиён ва ҳар варзишгаре ки нав қадам ба соҳаи варзиш мегузорад, вай бояд донандаи хуби забони модарии худ бошад. Ҳатто дар назди фурудгоҳ вақте мусоҳиба мегиранд, аз бо медали тилло, масалан, мебиёд қаҳрамони мо: «Бале, ман миннатдоргии худро ба фалон фалончо». Охи, миннатдориро чаро ту миннатдоргӣ мегӯӣ? Дидед, дар доираи лаҳҷа ки бутун махлут гап мезананд, меояд. Ё ки гӯштӣ, аслан куштӣ аст. Бале, аслан куштӣ. Куштӣ аст. Ин дар забони мо ин гуна калимаҳо як то дуто нестанд. Масалан, мо бинем, мо аслаш кошӣ, ҳатто дар забон кошин мегӯем. Қабул, оҳанӣ оҳанин, сангӣ сангин, чӯбӣ чӯбин ва гӯштӣ гӯштӣ, гӯштӣ не, гӯшти мясо не, гӯштӣ, уи оддӣ, талаффузи уи оддӣ кардӣ, гӯштӣ, гӯштин, хай, тамом. Лекин ге аллакай дар инҷа қабул. Бовар кунед, устод, ҳамин хел даҳҳо маротиб бо ҳамин чиз вохӯрдаем. Устод, ман чун дар бораи лаҳҷа гуфтему меъёри адабӣ гуфтем, дар фарҷоми барнома мехостем мову шумо як масъаларо матраҳ кунем. Хуб, ман ҳамин сарҳади лаҳҷа ва сарҳади забони адабии меъёр то куҷост? Агар муқоиса кунем тоҷикони он сӯи Омӯи, руди Омӯ, албатта, чунки дар барномаҳои радиои телевизионӣ онҳо забони адабии китобӣ набошад ҳам, забони адабӣ гуфтугӯӣ ба дараҷаи олӣ пахш мегардад, ба дараҷаи олӣ. Ва ҳамин забон бо шевоӣ, бо ширадорӣ, ба шаҳдию нобиаш ба гӯши кӯдаки гаҳвораву ба гӯши пиру садсола мерасад. Ва ана ҳамин ҳолату ҳамин, гӯем, рукнҳои забониро, ки шориҳон, наттоқон риоя мекунанд, онҳо тез ҳадафгир мешаванд. Як дуюм, албатта, мутолиа дар онҳо бисёртар шояд бошадам. Дар мо ҳам мутолиа ҳаст, лекин дар мо ман ҳамин хел, чӣ гӯям, мо бояд ки таълими худро дуруст бароҳ монем, сар карда аз барномаҳои телевизионии, радиоӣ, сар карда аз забони рӯзнома. Ҳарчанд забони рӯзнома хоси худаш мебошад, забони идора, забони рӯзнома, забони мукотибот, забони асарҳои бадеӣ. Ҳама фарқ доранд аз худ. Ва забони адабии гуфтугӯиро дар доираи забони адабии меъёр мо бояд ки кӯшиш намоем, то ин ки барои ҳамагон анамин забон, чӣ гӯем, фаҳмо шудаву қобили қабул гардад. Мо дар доираи танги лаҳҷаи худ мемонем. Мо ҳатто, масалан, дар доираи талаффузи садонокҳо, ҳарфҳо, овозҳо лол мемонем. Ҳатто академик мешавему забони адабият намедонем. Ҳатто мешавад, ҳаст, ин пӯшида нест. Барои ҳамин нангу номусро пешаи худ карда, ба гирибони худ часпонда, бояд ки пеш аз ҳама дар пинҳонӣ аст, дар рӯйрост не, китоб мутолиа кунем, хусусан китоби устоди Айния мутолиа кунем, ки забонамон гӯётар шавад, нутқамон равону буро шавад ва пайваста дар фарҳангомӯз шавем. Анамин фарҳанги забони тоҷикӣ, ки соли 1969 дар Москав дар ду ҷилд нашр шуда буд, бояд ки китоби рӯимезии ҳар як хонадон бошад. Ин ман фикр мекунам, ки анакун навбат ҳозир ба фарҳанги 69 мондааст, ки магарам мо бепул тақсим кунему мардума забондон кунем, дигар илоҷ нест. Ҳоло он ки мо қариб ним миллиард гӯяндагон дар рӯи кураи замин ҳастем, мо бояд анами забон моро ба ваҳдат меоварад. Ва ин тамаддун, ҳифзи тамаддун, фарҳанг, ҳифзи фарҳанг ва забони кӯҳанбунёд, ҳифзи забони кӯҳанбунёдро маҳз анами забони ба ном тоҷикӣ, дари форсӣ моро ба ваҳдату ба дӯстии ҳамдигару ба муттафиқӣ хоҳад расонд. Ва бояд ки барои ҳамин ҳар як варзишгари мо ҳам бояд донандаи хуби забон буда, дар доираи забони адабии меъёр сухан карданро озодона бояд ки пешаи худ кунад. Чӣ хеле ки машқ мекунад, ҳар рӯз санг мебардорад, медавад, тир мезанад ё ки асп медавонад, ҳамзамон фаромӯш накунад, ки ним соат ё як соат бояд ки бо забони модараш машғул шавад, чунки мо забонҳои хориҷиро дар 5-6 сол метавонем 100% барои муошират омӯзем, муколама, барои муколама, лекин забони модариамонро 100-сола шавем ҳам барои омӯхтанамон кам аст, 100 сол кам аст. То зинда ҳастем, мо бояд пайваста дар омӯзишу густариши забонамон бошем. Мана бибинед, дар ин ҷо бисёр як гапи хубе навишта шудааст: забон ҳастии миллат аст. Агар забон ки ҳастии миллат бошад, мо бояд, чӣ гунае ки шумо таъкид кардед, ба ана ҳамин ҳастӣ бичаспем. Чӣ гунае ки агар забон ҳастии миллат аст, чӣ гунае ки сарвари давлат таъкид мекунанд, албатта мо аз ин забони поку беолоиш бояд истифода кунем ва онро ба ин забон. Бале, ҳимоя ба он забон кунем ва албатта онро дар дараҷаҳои олӣ бидонем, аз он истифода бубарем ва онро чун гавҳараки чашм, покиву нобии онро албатта нигаҳ бидорем. Вагарна, Суроб шуд, оилаҳоеро, донишҷӯҳоеро вохӯрдан мумкин аст, ки онҳо, чӣ гӯем, онҳо ба забони модарии худ, хусусан ба тоҷикӣ, балад нестанд, ба забони русӣ ва ҳозир боз муд шудааст, ба забонҳои англисӣ дар хона суҳбат мекунанд. Албатта, ин аз як тараф агар барои онҳо як ҳолати, гӯем, сайқал додани шояд фохирӣ бошад, назарбаландию фохирӣ бошад, лекин одами хоксор забони хориҷиро ба хотири дониши худро ғанӣ сохтан, фарҳанги худро такмил додан меомӯзад, барои як баҳрамандӣ, манфиат овардан ба ҷомеа ва ба худ ҳам албатта меомӯзад. Лекин забони модарии худро фаромӯш карда истода ё ки дар як тараф монда, ба забони дигар гаравидану ғуломи он забон шудан, аллакай ин соҳибзабон будан наметавонад. Чунки бубинед, ҳатто ҳамин гуна ашхос, медонед, чӣ мегӯянд фарзандонашон? Ин забон то назди роҳи оҳана, ин забон як 15-20 сол пас забони хонагӣ шуда мемонад. Мебахшед, бо ин забон ним миллиард аҳолии дунё муошират дорад, зиндагӣ дорад. Соҳиби тамаддуну фарҳанг ва ин забон ҳаст, ки 10-15 сол ин забон хонагӣ не, ин забон забони рақами яки илми ҷаҳон буда, буд ва боз хоҳад шуд. Устод, бисёр хотимаи хуб бахшидед ва гумон мекунам, ки аз ин суҳбати шумо албатта бинандаҳои азиз арҷманд барои худ хеле чизҳои зиёдеро ҳам гирифтанд. Дӯстони азиз арҷманд, хотиррасон мекунем, ки мо як суҳбате доштем бо устод Раҳим Зулфониён, номзади илмҳои филологӣ, забоншинос. Хуш омадед, устод. Дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад.